инак аввалҳои моҳи декабр ҳарорати ҳаво паст рафта дар шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ каме барф борид. дар мавсими сардӣ бошад эҳтиёҷоти одам ба маводи сӯхт ва пӯшока зиёд мешавад. муассисаҳои таълимии шаҳри турсунзода оиди зимистонгузаронӣ дар кадом ҳолат қарор доранд? аз муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии рақами 15 40 48 53 дидан кардем. қисме аз муассисаҳои таълимӣ имсол маводи сӯхтро дертар дастрас карданд. ба ҳар ҳол то санаи 5 декабр тамоми муассисаҳои таълимӣ бо ангисанг таъмин шуданд, ки дар ҳоли ҳозир хонандагон дар синфхонаҳои гарм таҳсилро идома дода истоданд. дар муассисаи рақами 40 мо имсол ҳезум ангуш хеле захира кардагӣ, соли гузашта ҳам мондагӣ захираҳо ҳастанд. имсол насиб кунад мо сармобарориро ба ҷояш мемонем. ягон камбудӣ нест, ислоҳ карда истодем. синфхонаҳо ҳамаш гарм, ду басбе ҳам ҳамин алов карда истодем. барои бекамбудӣ паси сар намудани фасли сармо аз тарафи мақомоти маҳаллӣ ва шӯъбаи маорифи шаҳри Турсунзода чораҳои зарурӣ андешида мешавад, то ки насли наврас бекамбудӣ дар фасли сармо ба донишандозӣ фаро гирифта шаванд. мо синфи 11 б ҳамаги 23 нафар мехонем. ҳар рӯз синфхонамон гарм. дар оянда насиб куна аъло хонда ба донишгоҳҳо дохил шуда донишҷӯ мешавем. соли хониши 2017-18 8 кӯмир гирифтем. зимистон гузарониро хеле хуб гузаронда истодем. синфхонаҳо гарм аст. аз тарафи фарашони муассиса ҳар саҳарӣ оло монда мешавад. хонандаҳоям дар дарсҳо хеле хуб иштирок карда истодааст. кӯдакону наврасон ояндаи ҷомеаву давлат ба шумор мераванд. аз ин хотир барои таҳсили онҳо имрӯз дар муассисаҳои таълимӣ тамоми чораҳои зарурӣ андешида мешавад. мо барои зимистongузаронӣ тайёр ҳастем. кӯмир захира кардагием. ғайра ин ҳезум 5 метр куб ҳезум захира кардагием. ҳозир синфхонаҳо гарм мебошад, алов кардагӣ ҳастем. дар моҳи сентябр мо ба хонандагон аксияи ҳезум эълон кардем. дар моҳи сентябр мо 15 метр куб ҳезуму қуқро ҷамъ намуда монда будем. дар моҳи ноябр ангишт 3 тонну 400 килограмм гирифтем. ангишт хуб будааст, нағз дар мегирад. мана 3 та аломон дорем. саҳарӣ соати 7 ба омада ҳама синфхонаҳо ба алом мемонад. 23 та синф дорем. 23 та печи оҳанӣ дорем, печи аловӣ дорем. синфхонаҳо гарм, нағз, зимистонгузаронӣ ба муассиса тайёр. насиб бошад имсол нағз мегузарад. собирҷон саидов, сайфиддин иброҳимов барои барномаи иттилоотии хабар.